ба шаҳрвандони кишвар тавсия додааст тӯли як муддат мақсад то маҷбур набошанд дар Тоҷикистон залатая амнистия мешавад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. Як информатсияи бениҳоят муҳима ба маълумоти шумо мерасонем, бо диққат тамошо кунед. Агар нафарҳое ки бихоҳед ба границаи Қазоқистон сафар кунед, барои аз нав кардани документҳои худтон рақамҳое ки дар рӯи экран мебирояд занг бизанед, ҳатман айноми мо гап занед. Назар ба дигар ширкатҳо бо нархи арзон шуморо граница мебаранд. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон хост шаҳрвандон муваққатан ба Федератсияи Русия сафар накунанд. Чихеле ки мо дина видео карда будем, дар чандин аэропортҳои шаҳри Москва рейсҳоро атминит карда буданд. Яъне ки муддате атминит карданд. Хеле ба муддати долги не, ягон соата атминит карданд ё бархе аз рейсҳоро ба дигар рӯз ба таъхир афтонданд. дархости Сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Русия барои шаҳрвандони тоҷик. Сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Русия ба шаҳрвандони кишвар тавсия додааст ки муваққатан аз сафар ба кардан ба Русия худдорӣ кунанд. ин ниҳод сабаби чунин даъватро ба пурзур шудани назорат ҳангоми вуруди шаҳрвандони хориҷӣ аз сарҳади Русия тариқи гузаргоҳҳои заминӣ ва ҳавоӣ рабт додааст. яъне ки хитон медонем ки назорат дар Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ бениҳоят пурзур шудагӣ астад. чӣ дар границаи заминӣ вақте ки ба Русия сафар мекунед шумо тафтиши ҳуҷҷатҳо зиёд шудагӣ строго назорат кардесиянд ё чӣ дар аэропортҳо низ ҳамин гуна мебошад. бисёри нафарҳоро аз рейс гардондесанд, ягон причина ёфта мегардонанд. вориди Россия шуда ҳамара намондесанд. ба ҳамин хотир сафорат аз шаҳрвандон хост ки тӯли як муддат мақсад то маҷбур набошанд ба Федератсияи Русия айни ҳол сафар накунанд. ин нашрия аз ҷониби Сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. акнун комментарияҳои шуморо мехонем, бо диққат тамошо кунед. агар ягон нафари шумо бихоҳед тафтиш кунед ҳуҷҷатҳои худтона, яъне паспортона аз Россия шуморо запрет кардагӣ ҳастанд ё ки не, рақамҳои рӯи экранда WhatsApp-да бинависонед, проверка мекунад ва ҷавобша мега. бинависед, ждат кунед, ҷавобтон мегардонад. як кас нависондае ки ассалому алайкум, аэропорти Жуковскиро меган маҳкам кардан. ҳамин гап рост аст ё ин ки не? мо дар ин масъала аллакай дина видео кардем ва ҳамаша фаҳмондем ки аз чӣ сабаб рейсҳоро атминит кардан ё ягон рейса ба дигар рӯз гузоштанд. ҳамаша дар динанги видео гуфтагӣ ҳастем. як нафари дигар нависондай ассалому алайкум акаи Сорубон, трудовой договор дошта бошӣ, чанд қа пеш метавонӣ продлит кунӣ, граница ногузашта. вақте ки шумо трудовой договор доред, як моҳ пеш аз буд шидани патенти хитон метавонед ки рафта муроҷиат кунед ва патенти хитона бе гузаштани граница продлит бикунед. як нафари дигар нависондай ассалому алайкум акаи Сорубон, дар комментарияи навиштагием ва ба савол ҷавоб надодем. ба шумо суол кардам, дар Тоҷикистон залатая амнистия мешавад? илтимос ҷавоб гӯед. дар ин мавзӯъ мо аз пеши худмон ҳеҷ чиз гуфта наметавонем, чизе ки аниқ шавад, яъне ки қонун агар қабул шавад, баъдан аниқ мешавад ки кай амнистия мешавад ё кадом гурӯҳи одамҳо мақсад авф карда мешаванд. гулов нависондай ассалому алайкум акаи Сорубон, умедворам ки хубу саломат ҳастӣ. саволе дорам ки ҷавобашро бениҳоят мунтазирам. одамое ки аз Тоҷикистон ба Россия биёяд, дар мигратсиони гости нависта баъди 3 моҳ меша ки граница гузарад. раҳмат, пешаки ака ҷавобша интизорем. ҳозир ҳамин чиза пурзур назорат кардесиянд, яъне строго назорат кардесиянд. вақте ки шумо аз Россия берун мебироед, ҳисоб кунед аз ҳамун рӯзи буромадагитон 3 моҳ ки гузашт, баъд вориди Россия бишед, хубтар мешавад, ба манфиати хитон мебошад. чунки ҳозир бисёри нафарҳоро вақте ки аз рейс мегардонанд, вориди Россия шида намемонанд. яке аз сабабҳое ки иҷозат наметиҳанд ҳамие ки мисол меган бояд шумо дар Тоҷикистон 3 моҳ меистодед, баъд меомадед. як нафари дигар нависондай салом акаи Сорубон, агар дар дигар шаҳр загранпаспорта гум кунем, чӣ кор кардан мумкин аст? вақте ки шумо дар дигар шаҳр қарор доред ва шиносномаи хориҷитона гум мекунед, мисол
ба наздиктарин корхонаи консулгарии ҷумҳурии тоҷикистон рафта муроҷиат мекунед дар ҳамун шаҳр ё ки ба сафоратхонаи ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамун шаҳр рафта муроҷиат мекунед. дар варақаҳое ки загранпаспортое ки мо шумо дорем даже ҳамин нусхаҳоша омадагӣ ҳастае ки дар ҳолати гум кардан шумо бояд ба куҷоҳо муроҷиат бикунед. як нафари дигар нависонда: салом, ман патентамро бо госуслуг уведомленияша ба қайд гирифтам. ман метавонам бе гузаштани граница продлит кунам. агар ки шумо трудовой договор дошта бошед, чихеле ки мо гуфтем, баъд иҷозат ҳастае ба шумо ки бе гузаштани граница патента продлит кунед. дар ҳолате ки трудовой договор набоша, мутаассифона ин кор имконпазир нестае. хоб, тамошобинони азиз ва гироми қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. ягон савол боша метавонед дар комментария бинависонед. зиндаву сарбаланд бошед барои тамошо кардан ва барои дастгирӣ кардантон. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.